гулфурӯшон имрӯз серкоранд, молашон серхаридор. ҷавонон барои дӯстдоштаҳои худ гулу тӯҳфа мехаранд. бо вуҷуди мухолифатҳо рӯзи ошиқон ё Валентайн Дэй 14 феврал дар Тоҷикистон ҳам мисли кишварҳои дигар муд шудааст. дар ин рӯзҳо ҳама ҷавонписарон ибрози муҳаббат мекунанд ба дӯстдоштаашон. ягон ҳадя, ягон даста гул мебаранд, тақдим мекунанд. шукри худо ман оиладор ҳастам ва чуноне ки дар ин рӯзҳои хубу хотирмон ва як тӯҳфае омода кардам ки тақдими хонуми худам мекунам. зиддият ба ин ид ҳам мисли солҳои пеш боқӣ мондааст. мухолифон мегӯянд ин ҷашн ҷузъи фарҳанги бегона аст. ман фикр мекунам ки ин ҷашни мо нест, чун айм номаш маълум аст Валентин. ин чиз ягон хулосаи аниқ надорад. мақсади ин ошиқо гуфтаги ошиқо яъне ки ду кас нағз мебина якдигарша ва ё на никоҳи расмӣ може дошта бошанд, на закс дошта бошанд, на дигар чиз. може дуҷа ягон корҳои хилофи қонун шавад, хилофи адаб шавад. бархе дигар мегӯянд ки ошиқӣ санаву сарҳаду фарҳанг надорад ва ин рӯз танҳо рӯзи ошиқон нест. қайд кардани рӯзи ошиқон яъне маъни он надорад ки мақсад рӯзи ошиқон мо ҳама дасти ба даст дар боғ сайр кунем. дар зиндагӣ, дар кор, дар фаъолият, дар ҳама паҳлӯҳои ҷодаи ҳаёт мо бояд ишқа истифода барем. аз 14 феврал ҳамчун рӯзи ошиқон на танҳо дар шаҳри Душанбе, балки дар минтақаҳои Тоҷикистон низ ёд мекунанд. рӯзи ошиқон дар хирс меравад, хирс мегиранд, гулҳо гул мегиранд. акмо ҷашн намегирем, рости гапоне ки ошиқа ҷавоно ҷашн мегиранд. ҷавоно рӯзи ҳамун ошиқона, рӯзи 14 феврал рӯзи ошиқон. шаварам ҳар ами 14-да табрик мекунам. не намегирам. барои чӣ? барое ки касе неста ки ман ҳамун рӯза ҷашн гирифтам дорам. аслан ин рӯз рӯзи муқаррарӣ аст аз нигоҳи ман, лекин ман як байти худро инҷо барои шумо мегӯям. аз ин рӯзи Валентина агарчанде ки безорам, вале ман бе ҳамин рӯзам шуморо дӯст медорам. таърихчаи рӯзи ошиқон ба давраҳои аввали масеҳият бармегардад ва ба номи роҳиби насронӣ Валентини муқаддас пайвандӣ дорад, ки бо фармони императори Рим Клавдий Ду барои даъвати динӣ дар байни ҷавонон ба қатл маҳкум шуд. рӯзи қатли ӯ 14 феврал дертар аз тарафи калисои масеҳӣ қонунӣ гардид. бо гузашти солҳо саргузашти Валентин ба устураи ишқ табдил ёфт. бинобар яке аз ривоятҳо император Клавдий Ду намехост сарбозонаш оиладор шаванд, зеро он гоҳ хуб нахоҳанд ҷангид ва Валентин баръакс ба ошиқон дилсӯзӣ мекарду пинҳонӣ издивоҷи онҳоро созмон медод.